Никакого квадрат $600, как изначально. нархгузор ба мо нагуфтааст ки 1 метри мурабба бояд $600 бошад. пешниҳоде ки ба мо ширкат кардааст. мо ба нархгузори мустақил муроҷиат кардем. онҳо гуфтанд ки дар ҳоле ки додгоҳ манзилҳоро нархгузорӣ кунад, мо манзилро неву маҳалли зистро дар назар мегирем. дар маҳалле ки мо зиндагӣ мекунем, 1 метри мурабба ҳадди аққал $1500 аст. За квадрат нам могут оценить независимые оценщики. Намехоҳад квартира додан, намехоҳад пули ночиза гирифто хезито. ин хонатон худсохтумону ва баъд мо гуфтем ман ҳамин ҳамиқа сини сол боз ҳамиқа истодем, ҳама ҳамсоя медонад вай кадем, мо вай надорему, мо шумо пул наметиҳем гуфта чанд бор ҳамин гапа гуфт. иҷрои нақшаи бозсозии кӯли Душанбе ё ба истилоҳ геймплан ҳарчанд гоҳ баҳси соҳибони манзил ва ширкатҳои бинокорро ба миён меорад. сокинон ҷуброни хонаҳояшонро нокофӣ медонанд, ширкатҳо масъаларо шарҳ намедиҳанд, вале кори худро пеш мебаранд. ҳуқуқшиносон мегӯянд, то замони ҳалли чунин баҳсҳо ҳеҷ кас ё ширкат ҳақ надорад хонаҳоро вайрон кунад. вале сокинон шикоят мекунанд ки масъулони ширкатҳо бемувофиқа бо онҳо ба тахриби хонаҳояшон сар карда, ҳуқуқҳояшонро дағалона поймол мекунанд. сарфи назар аз он ки мо ҳоло дар ин бино зиндагӣ мекунем, онҳо омада хонаи моро вайрон мекунанд ва шифрҳои моро мекананд. ин зербинои баландошуне дар маркази шаҳри Душанбе аст ва ҳанӯз ҳам дар манзилҳои наздик ба ин зербино сокинон зиндагӣ мекунанд. ботир Баракаев мегӯяд, дар манзили ӯ ки хатарнок шудааст, 7 аъзои оила зиндагӣ доранд ки 3 нафарашон кӯдакони ноболиғ ҳастанд. خانه من در لب همین زیربنا است. این بسیار خطرناک است. ما از یگان حادثه ناخوش امین نیستیم. меморон мегӯянд, ягона роҳ ин аст ки ширкати сохтумонӣ ва соҳибони манзил бар асоси нархи бозор ба тавофуқ расанд. аз тарафи дигар ба мардум нақшаҳои бозсозии шаҳр ва манзили онҳо аз пеш нишон дода шавад. аввал дар замони шӯравӣ маҳаллаву ноҳияҳо аз ҳисоби буҷаи давлатӣ сохта мешуданд ва дар як сол 2-3 маҳалларо сохта ба истифода медоданд ва он якчанд ҳазор нафарро бо манзил таъмин мекарданд. имрӯз бошад сохтмони давлатӣ ба онотиб кам шудааст. аз рӯи ҳисоботҳои шахсии ман тақрибан 10% ҳамаи сохтмони ҳозираро ташкил медиҳад. дигар 80-90% сохтмонҳо мутааллиқи ширкатҳои хусусӣ ҳастанд. албатта ин хонаҳо на он қадар аҳолиро қонеъ мекунанд. ширкатҳо хонаҳои баландошонаву камхарҷ месозанд бо нияти ҳарчи бештар даромад ба даст овардан. дар гузашта баъзе аз масъулон пешниҳод карданд ки барои аз байн рафтани баҳсҳо як ниҳоди мустақили нархгузории манзил дар кишвар таъсис ёбад. зеро барои як иншоот чанд хулосаи коршиносӣ аст ки кори додгоҳҳоро барои муайян кардани арзиши воқеии хона мушкил мекунад. аммо як пажӯҳиши маркази мустақили ҳимояи ҳуқуқи инсон нишон додааст ки дар бештари мавридҳо додгоҳҳо ҳангоми баррасии чунин парвандаҳо мустақил набуданд. аксари пурсидашудаҳо гуфтанд ки дар бештари маврид баҳси манзилро ба додгоҳ намекашанд, ба хотири ин ки ба худ бовар надоранд ва метарсанд ки масъала аз будаш бузургтар нашавад. масъалаи таъмини сокинон бо манзил аз мушкили рақами аввал дар Тоҷикистон дониста мешавад. нархи 1 метр мураббаи хона дар бисёртабақаҳои Душанбе аз $400 то $1800 ташкил медиҳад. коршиносон мегӯянд, агар онро ба даромади аҳолӣ муқоиса кунем, фарқ замину осмон хоҳад буд ва зоҳиран баҳсо барои хона ҳам беасос нест.